яъне ки дар он ҷо сину соли иштирокчиён муайян аст. хаёл мекунам аллакай бисёртар ба соҳаи профессионалӣ нигоҳ мекунам. оё ин кори шумо ройгон буд ва агар ҳа, ин ба ман иҷоза дод ки 3 моҳи дигар дар амрико дар корхонаҳои калону бонуфуз кор кунам. салом шунавандаи азиз, бо шумо ҳастам Муҳайё Назим ва журналист ва муаллифи лоиҳаи Зира Медиа ва ин нашри чоруми подкасти дар орзуи Амрико аст. дар ин нашр меҳмони навбати мо Лутфулло Тағоев аст. Лутфулло иштирокчии барномаи Fulbright Scholarship буда муддати беш аз 1 сол дар Амрико буд. Fulbright Scholarship чӣ гуна барнома аст? ба он киҳо шомил шуда метавонанд? Чӣ тавр метавон ба барнома ворид шуд? Ва ин барнома ба худи Лутфулло чӣ дод? Ба ин ва дигар суолҳо Лутфулло дар нашри навбати подкасти мо посух хоҳад гуфт. Лутфулло, ташаккур барои ҳозир шудан дар подкасти мо, барои омодагӣ ба суҳбат. ва пеш аз он ки дар бораи худи барнома суҳбат кунем, мехостам аз овони кӯдакии шумо гап зада бошем. вақте ки хурд будед, орзуи кӣ шудан доштед? пеш аз ҳама ташаккури зиёд Муҳайё барои даъват. даврони кӯдакӣ хеле хуб дар хотир дорам ва даврони кӯдакӣ орзуи актёр шудан доштам. хаёл мекунам то ҳоло ҳамин орзу ҳаст ба ман. ва инчунин албатта орзуи таҳсил кардан дар мактабҳои хориҷӣ аввал хусус дар Амрико буд, ки чӣ хеле ки мебинед албатта амалӣ гашт ва орзуҳои кӯдакӣ бисёр ҳастанд ва ҳамин орзуи актёр шудану дар таҳсил кардан дар хориҷа яке аз орзуҳои аввалини ман буд. ки дуюмаш ҷомаи амал пӯшид. Албатта. дар бораи барномаи мубодилавии худ мегуфтед, яъне ки Fulbright Scholarship, он чӣ гуна барнома аст ва худи шумо аз куҷо дар бораи ин барнома маълумот гирифтед? хоб бори аввал ман оиди барномаи Fulbright дар як аз презентатсияҳое ки дар гӯшаи фарҳангии Амрико шуда гузашта буд маълумот гирифтам. дар он ҷо намояндагони сафорати Амрико оиди ин барнома сухан мекарданд ва хотирам ҳаст ки дар он замон оиди ҳамин барнома информатсияҳои ба мисли таҳсил дар хориҷаи ройгон ва алахусус дар мактабҳои олии Амрико ва инчунин ҳамаи хароҷотҳо низ он ҷо гуфта гузашта буданд ки аз ҳамаи хароҷотҳо низ аз тарафи ҳукумати Амрико гузаронида мешавад. пас ҳамин информатсия ба ман кифоя буд ки рафта бисёртар мутолиа кунам, маълумоти бештар гирам оиди Fulbright, барномаи Fulbright. ва барномаи Fulbright дар умум хеле барномаи калон аст. он мешавад Fulbright барои муаллимони забони англисӣ, аз Fulbright барои худи амрикоиҳо ки онҳо ба дигар давлатҳо сафар карда таҳсил мекунанд, таҷриба меомӯзанд ва ҳаст Fulbright барои студентҳо. мон Fulbright ки ман рафтам, яъне ин барои онҳо ҳамаи он студентҳое ки сатҳи магистратурара дар Амрико гирифтан мехоҳанд ба ҳамин барнома албатта чӣ мекунанд, номнавис мекунанд худоро. Лутфулло, ин барнома тариқи озмун мегузарад ё ин ки ягон нафар мисли дигар барномаҳои мубодилавии сафорати Амрико аз қабили Open World ё ин ки IVLP бояд шахсро ба он ҷо номнавис кунад ё ба қавле номинировать кунад? не, ин барнома ба мисли барномаҳои Open World ё IVLP нест. ин барнома албатта ба тариқи озмун мегузарад. даври аввали он озмун албатта ба тариқи электронӣ дархостҳои худро ҳар як нафаре ки мехоҳад иштирок кунад албатта равон мекунад. гуфта бояд гузарем ки дар он ин дархости аввалин, яъне қадами аввалин ки онлайн аст, хеле роли муҳимро ҳам бозӣ мекунад. дар он ҷо зиёда се иншоҳо оиди мотиватсияи худ барои иштирок кардан дар ин барнома, нақшаҳои ояндаи худ ва дигар иншоҳо ҳастанд ки шумо албатта ба он бояд хуб ва ҷиддӣ бояд диққат дода ва бо сифати аъло навистан дар кор. албатта дар он ҷо боз зиёда се хислатномаи аз профессорони худ, аз директоре ки дар ягон ҷо кор мекардед ва ягон ҳамкороне ки шуморо аз нигоҳи профессионалӣ мешиносанд, хислатномаҳо низ дар кор мешавад. хулас қадами аввал ин электронӣ дархост равон кардан аст ва агар шуморо интихоб кардан дар он ҷо шуморо ба интервю даъват мекунанд. интервю низ онлайн мегузарад ба тариқи телефон. ба шумо занг мезананд ва мехоҳанд ва албатта месанҷанд ки шумо забони англисиро то чӣ андоза медонед ва ҳамаи он гуфтаҳое ки дар дархости шумо буд дуруст аст, мумкин ягон саволҳо дида гузаранд. ва дар ҳолати интервю низ гузаштан
маълум мешавад киҳо финалист шуданду ва киҳо ҳамчун алтернатив қабул карда шуданд. Ба даври сеюми он супоридани экзамин, яъне экзаменҳои байналмилалӣ ба мисли тестҳои TOEFL ва GRE мебошад. Ва дар ҳолати хуб намоиш додани ҳунари ва саводнокии худ оиди забони англисӣ ва математика ки GRE талаб мекунад, шумо албатта номнавис мешавед, шумо албатта ба амрико меравед. Ва дар ҳоле ки ҳар се ин қадамҳоро шумо гузаред. лутфулло, худи шумо барои шомил шудан ба ҳамин барнома чӣ қадар тайёрӣ дидед ва чӣ корҳоро анҷом додед? Хеле саволе хуб. Ман бояд албатта дар инҷо қайд кунам ки тайёрӣ ба барномаи Fulbright каме ҳам давомнок аст. Ман аз даврони донишгоҳ будан, курси сеюм ё чаҳорум буданам малакаи тайёриро сар кардам. Хуб, ман чӣ кор кардам? Ман волонтёрӣ, корҳои ҷамъиятӣ хеле фаъолона иштирок кардам, барое ки Fulbright нафареро ишғол нафареро интихоб мекунанд ки дар саҳми онҳо дар ҷомеа ва умуман волонтёрӣ ё ки дигар фаъолиятҳои онҳо дар ҷомеа хеле бояд баръало намоиш дода шавад. Ва болои ин ба омӯхтани забони англисӣ ҳам оғоз кардагӣ будам. Баъд бояд қайд кунам ки 2 сол таҷрибаи корӣ хеле муҳим аст барои гузаштан ба Fulbright. Вақте ки ман донишгоҳро хатм кардам, 2 сол ҳамчун ҳамоҳангсози гӯшаи фарҳангии Амрико кор кардам. Яъне маълум мешавад ки дар ҳамин доираи 3 сол ки ман омодагӣ дидам ҳам забони англисӣ ва ҳам фаъолияти худро дар дохили кишвар ва инчунин дар хориҷи кишвар дар конфронсҳои байналмилалӣ низ хеле иштироки зиёд карда будам ва инчунин кор кардам дар ҳамин саҳме ки ман оянда хондан мехоҳам, то ин ки ҳаматарафа тайёр бошам барои Fulbright. Хулоси гап, то зиёда аз 3 сол ман омодагӣ дида будам ба барномаи Fulbright. яъне ягона мотиватсия ё ин ки роҳкушои шумо дар ин самт дарёфти бурсия ё ин ки стипендия барои омӯзиши ройгон дар Амрико буд, не? Хуб, албатта ки дуруст аст. Албатта ки омӯзиш дар Амрико дар донишгоҳҳое ки яке аз донишгоҳои беҳтарини ҷаҳон гуфта гузарем, ин хеле мотиватсияи калон аст. Ва бояд қайд кунем ки шумо омодагӣ вақте ки мебинед, шумо ягон чизро бой намедиҳед. Мисол, шумо забони англисӣ меомӯзанед. Фарз кардем ки шуморо интихоб накардан ба барномаи Fulbright. Ин маъноро надорад ки шумо беҳуда забони англисӣ омӯхтед. Ё ин ки шумо ҳамчун волонтёрӣ ё ҳамчун ихтиёр дар ҳамаи конфронсу ҳамаи ҳамо семинарҳое ки мегузаранд шумо иштирок мекунед. Албатта ҳама ин тайёриҳо, процесси тайёриҳо ин як шумо худатонро сар қалб медиҳед. Бояд гуфта гузарем ки кас набояд фикр кунад ки 3 сол муддати дароз аст ё 2 сол муддати дароз аст, ман наметавонам мақсад. Агар оянда хоҳиши хондан дошта бошед, албатта ин вақт на он қадар вақти калон аст. Барои он ки стипендия ҳамаи хароҷотҳоро барои шумо мекунанд, беҳтарин мактабҳои дунёро барои шумо интихоб мекунанд ва ин албатта дороишашро дорад. лутфулло, самти фаъолият, аввал самти омӯзиши шумо кадом буд ва ҳоло шумо дар кадом самт фаъолият доред? Ман худи мактаби донишгоҳи олиро дар Тоҷикистон ҳамчун барномасоз ханд кардам. Ва рости гап барномасозӣ муддати дере нагузашта як фикр кардам ва дидам ки барномасозӣ на он қадар кори ман аст. Яъне ман албатта соҳаи технологияро хуб мефаҳмам, аммо вақте гап болои навистани коду дигар меравад, ба фикрам кардам ки ман намехоҳам боқӣ монда ҳаётамро танҳо бо компютер суханрӯӣ кунам. Ман соҳаи илму тарбияро низ хеле писанд медорам. Ва ман муддати 2 сол ҳамчун менеҷери Makerspace, яъне ҷое ҳаст ки бар илм, технология, инноватсия ва ҳамаи технологияе ки барои инкишоф додани соҳаи илму таълиму тарбия пешбинӣ шудааст, ман ҳамон технологияро омӯхтам. Ва соҳае ки самте ки ман дар Амрико хондам, ин бо номи Instructional Designer, яъне дизайнери таълимӣ буд. Бо забони дигар, ин специалист ё нафаре ҳаст ки технологияҳое меомӯзад ки барои бештар ва эффективни кардани мақсад ҳамон сатҳи таълиму тарбия хизмат мерасонад. Ва ин соҳае буд ки ман дар Амрико хондам ва айни ҳол ман дар ҳамин соҳа дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунам. лутфулло, пеш аз он ки суҳбатро дар мавриди фаъолияти имрӯзаи шумо давом диҳем, мехостам боз баргардем сари худи барнома. яъне ки дар он ҷо сину соли иштирокчиён муайян аст, дақиқ шудааст ё ҳар касе ки мехоҳад бо доштани унвони бакалавр метавонад дар барнома
ҳуҷҷат супорида иштирок кунад. дуруст аст. Бинед, мо дар он ҷо ягон лимит ба сину солро намебинем. Фарз кардем ки касе ки мехоҳад дархости худро пешниҳод кунад, талаботҳои минималиро бояд ҷавобгӯ бошад. Талаботҳои минималӣ ин доштани сатҳи бакалавриат. Киҳо метавонанд сатҳи бакалавриатро дошта бошанд? Нафароне ки донишгоҳро хатм карданд, яъне нафароне ки аллакай дар синни 21 ё 22 сола ҳастанд ва албатта 2 сол собиқаи корӣ. Пас маълум мешавад ки бисёртар нафароне ки ин дархости худро равон мекунанд 22 ё 23 ё 24 сола ҳастанд. Ва оиди сатҳи болои, яъне синну соле ки то чӣ қадар калон будану супоридан ба ин барнома бошад, хаёл мекунам ягон лимит нест. Барое ки хотирам ҳаст, яке аз ҳамкурсони мо ки ин барнома ба иштирок мекарданд 65 сола буданд. Яъне ин маъноеро надорад ки шумо калонсол ҳастед, шумо наметавонед ба ин барнома номнавис кардан. Ба фикри ман бошад, Фулбрайт хеле хуб дақиқ гуфта гузаштааст ки барои хондан ягон вақт дер нашудааст ва албатта инро ба назар намегиранд. Шумо калон бошед, не насупоред. Шумо ҳама вақт метавонед дархостатро пешниҳод кунед. Ташаккури зиёд, хеле аҷиб гуфтед. Ва ҳамин сафари шумо дар Амрико чанд муддат давом кард? Шумо аз он ҷо чӣ чизеро махсусан ба кишвари мо овардед? Хеле саволи хуб. Ман рости гап бениҳоят таҷрибаву ҳикояву як эҳсосотҳои бисёре дорам аз ин сафар. Зиёда аз 1 солу 3 моҳ дар он ҷо зиндагӣ кардам, таҳсил кардам, кору фаъолият кардам ва зиёда 33 иёлоти Амрикоро гаштам, дидам. Хулас ҳатто ҳастанд амрикоие ки аз 2-3 иёлот зиёд дидагӣ нестанд ва онҳо ҳама вақт мегуфтанд ки ту чӣ гуна ҳам вақт меёфтӣ ки бихонӣ, баро ки хондан дар Амрико хеле душвор аст. Вазифаҳои зиёде медиҳанд ки шаб то саҳар бояд хонӣ ва болои ин ту 33 иёлоти Амрикоро гардӣ. Ва ҳатто ман ба Порто-Рико ҳам сафар карда будам. Яке аз ҳудудҳои Амрико аст дар тарафи Америкаи Лотинӣ. Мо он тараф ҳам сафар кардем. Хулас сафарҳои бисёре буд. Ва ман бениҳоят бисёр волонтёрӣ ҳам карда будам барои дар донишгоҳи худ. Кӯмак мекардам, дӯстони зиёде пайдо кардам ва болои ҳама ин ман боз як барномаи дигар, як стипендияи дигар ки бо номи Маски Internship ном дорад, онро ҳам бурд кардагӣ будам. Ин scholarship, яъне ин квота барои нафароне ҳаст ки аз Осиёи Миёна ё аз Кавказия ҳастанду ин дар барномаи Фулбрайт иштирок мекунанд. Инро вақте ки ман бур кардам, ин ба ман иҷоза дод ки 3 моҳи дигар дар Амрико дар корхонаҳои калону бонуфуз кор кунам. Яъне 3 моҳ ман як корхонаи ба мисли Microsoft, ба ин корхонаҳои калон буд, дар он ҷо бо номи Highland корхона буд, кор кардам, яъне бо стипендияи дигар. Хулас дар ҳамин давоми 1 солу 3 моҳ сафарҳои гуногун, волонтёриҳои гуногун дар дигар корҳои фаъолияте ки дар ҳамчун кори пуррае ки ман кардам ва бо дипломи аъло донишгоҳро хатм кардам. Мислам чихен мегӯям дипломи сур, донишгоҳе ки ман хатм кардам, ҳамон донишгоҳи бо номи Syracuse University. Хоб, ин донишгоҳе ҳаст ки президенти ҳозираи Амрико хатм кардааст. Хеле донишгоҳи бақувват аст. Хулас эҳсосотҳои бисёре ҳам ҳаст. Бо аз як ҷиҳати дигарам гирем, дар вақти ин пандемия буд, мо бениҳоят азобам кашидем, ҳолатое шуд ки аз хона баромада наметавонистем. Як ҳафта ба як бор мебаромадем, фақат то мағоза рафтан биомадем. Хулас пастию баландиҳои бисёре ҳам буд дар вақти сафари худ дар Амрико. Яъне ки шумо соли гузашта хатм кардед? Бале, ман ҳамин сентябри ҳамин моҳ 1 сол пурра мешавад. Пас ман соли 2019 рафтам. Дар мобайни фаъолиятам дар Амрико ки пандемия сар шуд. Хоб, ман соли 2020 моҳҳои сентябр баргаштам. Ва агар дубора имконият шаваду баргардед ба Амрико, боз чиро аз худ хоҳед кард? Ба фикрам хаёл мекунам на ҳама вақт бояд дар донишгоҳ хондан бояд кард ки ягон чизи нав аз худ кард. Хулас хаёл мекунам ки мисол буд донишгоҳ мехост ки ман сатҳи PhD-ро низ гирам, ман гуфтам не. Хаёл мекунам аллакай бисёртар ба соҳаи профессионалӣ нигоҳ мекунам, яъне кор мекунам. Ҳатто агар ки баргардам ба Амрико, ҳамчун мутахассисе ки тамом кардам, ба корхонаҳое ки мисол ҳамин талабот мехоҳанд ба мисли ман мутахассисонро қабул кунам, албатта мутахассис шуда кор мекунам. Ва акнун омӯзиши ман ҳамчун омӯзиши таҷрибавӣ мешавад. Яъне ман китоб намехонам, ман бо профессороне, бо коргарону бо директорону ҳамчун дар кор карда меомӯзам, албатта агар баргардам. Яъне ҳар он чизе ки дар назарият аз худ кардед, мехоҳед ки дар амалия онро татбиқ кунед. Албатта. Ташаккур Лутфулло. Ва дар мавриди кору фаъолияти имрӯзаи шумо айни замон ба чӣ кор машғул ҳастед?
хоб хело корҳои бисёре ҳам мекунему карда истодему кардем аллакай. Мо аз вақте ки омадам ман як гурӯҳи калонеро ташкил кардам ба ду соҳа кор мекард. Яъне гурӯҳи нафароне ки хориҷа ба таҳсил кардан ҳама онҳоро сарҷам кардам ва албатта барои нафароне ки барои таҳсил дар хориҷа мехостанд информатсия гиранд, маълумот гиранд, документҳои худро тайёр кунанд, ҳуҷҷатҳои худро, яъне ба донишгоҳҳо дохил шудан дигар мо кӯмак мекардем ва болои ин мо ба наздикӣ як гранти хеле калоне бурд кардем. Як гранти калоне бурдем ки ба мо имконият медиҳад ки як корхонаи аввалин корхонаи худ оиди instructional design, яъне дизайнери таълимиро кушоем. Мо дар айни ҳол ба кор қабул мекунем зиёда аз 10 нафарро. Аллакай эълонро ҳама ҷо тақсим кардагем, эълонҳо мегузаранд. Нафароне ки мақсад агар аз шавқи технологияву шавқи таълим дошта бошанд, мо онҳоро як моҳи аввал меомӯзонем ва албатта онҳоро ба тарзи сохтани онлайн курсҳо, тарзи сохтани онлайн чӣ мегӯям низомномаву дигару дигар онҳо кору фаъолият мекунанд. Албатта мо музди меҳнат аст, мо ба онҳо ҳаққи меҳнат медиҳем ва мо аввалин чиро сар кардем? Сохтани барномае ки дарсҳои электронӣ мегузарад дар Тоҷикистон. Аллакай оғоз кардем. Хулоси гап, мо болои он ки грантҳоро бурд кардем ва як командаи хеле хуб ҳам дорем ки ҳоло кору фаъолият мекунад. Мо ду таҷрибаи кориро аллакай асари худ гузаронем. Мо барои гӯшаи фарҳангии Амрико як курси бениҳоят хуб тартиб додем ва онҳо аллакай зиёда аз 200 нафар хонандагонро мегузаранд ва инчунин мо барои донишгоҳи Осиёи марказӣ ки ҳаст дар инҷо як курси дигар барои онлайн хондани баҳсу мунозира дебет, барои дебет ба онҳо низ як курс низ таҳлил кардем ва барои онҳо пешниҳод кардагем. Хулоси гап, мо ин шабу рӯз барои ба сохтани курсҳои электронию онлайнӣ ва платформае ки ҳама ин курсҳоро мо дар он ҷо мекунем машғул ҳастем. Лутфулло, дар мавриди оне ки гуфтед, аввалин коратон ин ҷамъ кардани командае ки ба нафароне мехоҳанд дар хориҷа сафар кунанд, кӯмак кардан, тавсия додану маслиҳат додан барои ҷамъоварии ҳуҷҷатҳо, барои дигар зинаҳоро тай кардан. Оё ин кори шумо ройгон буд ва агар ҳа, то ҳоло ҳам ин кор давом мекунад? Чунки ман мехоҳам бинандаву шунавандаи мо аз ин фурсат истифода бурда ба ҳамон платформаҳои шумо мисол ворид шавад, то аз кӯмаки шумо истифода барад. Албатта, саволи хеле хуб. Албатта информатсие ки мо медодем ройгон буд. Пас бинед, барои таҳсил дар хориҷа аввал маълумоти дар кориро доштан дар кор. Фарз кардем Платформаи шумо чӣ ном дорад? Платформаи мо Smart Hub ном дорад. Smart Hub, яъне хаб барои ҳамаи савод дар онҷо ҷамъ шудааст. Пас мо албатта маълумотҳои дар кориро ройгон медодем. Хулас, агар ҳолате шавад ки мисол кӯмак барои навистани мисол мотиватсиони писмо ҳастанд ёки рекомендатсиони писмо ёки худи кӯмаке ки албатта вақти зиёдро талаб мекунад, албатта мо барои ҳам мақсад як муқдори муайяне ҳам мақсад талаб мекардем. Аммо худи маълумот ҳама вақт ройгон буд. Албатта то ҳозир ҳаст гурӯҳ, мо ҳатто камакак самро дигар ҳам карда бошем, то ҳозиро ҳаст мақсад нафароне ки барои мақсад гурӯҳи мо ҳастанд нафароне ки бо барномаҳои Erasmus Mundus рафтанд, ҳастанд нафароне ки бо барномаи Chilling ба Англия хостагӣ, ҳастанд нафароне ки барномаҳои Мексики, Японияро таҳсилро хатм кардагиянд, Кореяро хатм кардагиянд. Хулас, аламникои гуфти гапо хатмкунандагони барномаҳои гуногун мо сарҷам омадагем, маълумот албатта пешниҳод мекунем. Яъне маълумот ҳама вақт ройгон аст. Яъне ин гурӯҳи ташаббускороне ҳаст ки дар як ҷо ҷамъ омадед ва мехоҳед ба ҳамватанони худ кӯмак кунед. Бале. Ташаккури зиёд. Ва дар мавриди дуюм нуктае ки гуфтед, айни замон ба ташкил ё ин ки ба сохтани платформае машғул ҳастед ки дар он ҷо курсҳои онлайнӣ бошанд. Ва гуфтед мо беш аз 10 нафарро метавонем ба кор қабул кардан. Ман мехостам бигӯед ки боз ҳам шунаванда ва бинандаҳои мо чӣ тавр метавонанд барои шумо ҳуҷҷат супоридан ва аввалин ё ин ки оддитарин талаботе ки шумо талаб мекунед кадомҳоянд ва чӣ қадар музди меҳнат медиҳед, чунки инам хеле муҳим аст. Хоб, бояд гуфта гузарем ки нафароне ки мо қабул мекунем, мо бисёртар онҳоро меомӯзонем. Мо онҳоро бисёртар меомӯзонем ва аз куҷо метавонанд онҳо маълумоти дар кориро Лутфулло, узр, суханатонро мебурам, шумо гуфтед мо онҳоро меомӯзонем. Пас
хонандаи синфи 11 ҳам метавонад барои шумо муроҷиат кунад, донишҷӯи курси 2 ҳам метавонад муроҷиат кунад ё ин ки чӣ? бинед, мо музди меҳнат медем. албатта вақте ки музди меҳнат медем, бо гуфти рӯзҳо ним ставка бояд кор кунанд, яъне дар як рӯз 6 соат кор кунанд. Киҳо метавонанд кор кунанд? 6 соат? Дар як рӯз 6 соат, да. рӯзи кори худа 6 соат? Не, бинед, мо аз 6 рӯз кори 8 соат, не? 8 соат? 8 соат, бале. Шумо 6 соат гуфтед? Не, мо бинед, агар саҳар биёяд то соати 12 кор мекунад. Агар соати 4 1 соат. биёяд то бегоҳ кор мекунад. Мо на зиёда аз 6 соат, агар ки мақсад вақти танаффусам ман ҳисоб кардам. Хулоси гап, рӯз дар як ҳафта кори аз 25 соатро зиёд намегирад. Барои рӯзи кории пурра 40 соат, дуруст дигар, дар як ҳафта. Хоб, чӣ корро, чӣ талабото дорем? Яъне мо албатта кӯшиш мекунем ки нафароне ки ақаллан аз мактаби миёна хатм кардан мо онҳоро қабул кунем. Донишҷӯ бошанд, марҳамат, саҳар агар донишгоҳ бошанд баъд аз нисфи рӯзӣ бо мо кор мекунанд, агар баъд аз нисфи рӯзӣ мақсад хонанд, саҳар бо мо кор мекунанд. Каме ҳам бошад маълумот медиҳам. Маълумоти аввалро аз куҷо ёфтан мумкин? Мо дар Инстаграму дар Фейсбук мо як саҳифа дорем бо номи Smart Hub TG. албатта онҷо даромада видеои хеле хубе ҳам тайёр кардагӣ ҳастем ки дар онҷо маълумоти муайянро мегирад. Вақт дар ҳамон маълумот навистагӣ аст ки ана линки зерино интихоб кардан, мақсад рафта формаи муайян ҳуй мешавад. Дар онҷо CV ва мотиватсиони письмо ё ки 45 сония видео карда равон мекунанд. талаботҳои аввалин дараҷа кадом ҳаст? Мо намегӯем ки шумо бояд албатта дипломи бакалавриат ё магистратура дошта бошед. Мо намехоҳем ки албатта шумо таҷрибаи пурраи кори пешина дошта бошед. Мо онҳо чӣ талаб мекунем? Шумо бояд як мегӯям ки креативни инноватсионе, да, мақсад ягон фикррони аҷоиб дошта бошед. Яъне шумо бовар дошта бошед ба технология ва инноватсия ки инҳо проблемаҳои заририро ҳал мекунанд. Шумо ақаллан бо забони тоҷикӣ ва бо забони англисӣ, яке аз ин забонҳо бурра ҳам нависан, ҳам сухан карда тавонед. Шумо болои инҳо шумо ақаллан тайёр бошед ки вақти худро бо мо сарф кунед. Барои чӣ? Барои ки мо 7-8 моҳ бо шумо кор мекунем. Мо албатта мехоҳем ки мо аввал шуморо бениҳоят хуб меомӯзонем, шумо то охири проект бо мо ҳамроҳ бошед. Музди меҳнат 1700 сомонӣ. 1700 сомонӣ болои ин ба ҳамин 10 нафаре ки мо интихоб мекунем, мо албатта меспорем. Албатта бо онҳо шартнома мешавад бо назардошти андозҳо дигару дигар. Мақсад онҳо боз болои 1700 сомонӣ чӣ мекунад? Андозҳои муайянро меспорад. Нафароне ки мехоҳанд бо мо кор кунанд, ва онҳо албатта донистанашон дар кор ки мо онҳоро ба як соҳае тайёр мекунем ки дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. Ин соҳа ном дорад instructional design, яъне дизайнери таълимӣ. нафароне ҳастанд ки курсҳои онлайн месозанд, нафароне ҳастанд ки мегӯянд ки куррикулум аҷенда барои тренингҳо месозанд. ин соҳа на он қадар ҳам инкишоф ёфтааст. Мо бисёртор онҳоро меомӯзонему тайёр мекунем барои кор кардан. хеле олӣ. ва суоли охирам лутфулло ки орзуи амрикои шумо амалӣ шуд? бале, ман мехоҳам гап занам ки орзуи амрикои ман амалӣ шуд. Барои чӣ? Барое ки ман ҳама вақт ман аз математика медали нуқра гирифта будам дар Тоҷикистон ва ман ҳамин рақамро нағз мебинам ва ман ба худ мақсад гузошта будам ки 3 сол ва ман бояд сатҳи магистратураро дар Амрико бояд дошта бошам. Ва боварӣ дорам ки ҳамон рӯзе ки ман ҳамон 3 сол буд мешуд, рӯзи зодрӯзам буд, ба ман занг мезанад ки табрик, шумо барномаи Фулбрайтро бурд кардед. Ин бинед ки шумо аз рӯзи мақсад донишгоҳ 22 солагӣ, вақте ки шумо 3 сол мегузоред мақсад ва рӯзи охироне ки ҳамин 3-ум сол тамом мешавад, ба шумо занг мезананд ва мегӯянд ки шумо бурд кардед. Албатта беҳтарин донишгоҳ, албатта соҳае ки ман нағз мебинаму писандам меомад ва албатта мо як гранти хеле калонро бурд кардем ки компания инҷо мекушоем. Албатта ин ҳама ин гуфтаҳо мегӯям ки аз амалӣ гаштани орзуҳоам шабоҳат медиҳам. ташаккури зиёд. Ва дӯстони азиз, ин хеле муҳим аст вақте ки шумо орзу мекунед ва қадамҳои ҷиддӣ мегузоред сӯи орзуҳои худ. ҳатман ба Smart Hub дар саҳифаҳои Facebook ва Instagram нохун занед ва маълумоти бештарро пайдо кунед то имкони кор кардан бо Лутфуллоро аз даст надиҳед. дӯстони азиз, ин нашри 4-уми подкасти дар орзуи Амрико буд ки аз ҷониби журналистони Зира Медиа омода мешавад.
дар ҳар як нашри ин подкаст мо дар бораи таҷрибаи хатмкунандагони барномаҳои сафорати амрико хоҳем гуфт. Нашри оянда ва охирини ин подкастро шоми панҷшанбеи оянда соати 18:00 дар платформаҳои Зира Медиа, дар Фейсбуку Инстаграм, Ютубу Телеграм ҳатман пайгирӣ намоед. мо интизори фикру дархостҳои шумо ҳастем. То нашри дигар, худо нигаҳбон.